اینک برنامه نوبتی سیرکو و امروز در مهمانی ما فاروق جان سنگینов ترسیدگی بودی به صحنه همینجی بور ما همته میفسونم یک جمله گپ اكو شوخ بودم اكو منه داشته نمیشد فاروق جان اكو خوشحال شیم که میزنیم میکنم فاروق جان همین حجر نگاری برای تو کسب دیل تاس اب کننده سکین هیچی مالا وای همین روز خودش بگویی 20 میلیون سومونی بوری اگر آدمو شناس بازی کده تروپکای داده ایلیکشه میگیرد اما با تو ترینری یک دسته فوتبالی و کامیتی کلاب میکن خونی بواد به حدش یک نمیگو ассалому алейкум тамошобинони азиз инак барномаи навбатии сирко ва имрӯз дар меҳмонии мо ботаники шаҳри хуҷанд яке аз тренери машҳури лоиҳаи территория юмора ва яке аз ҳаҷвнигори беҳтарини вилояти суғд мумкин ки дар тоҷикистон бошад фаррухҷон сангинов фаррух хушомадед ташаккур зиёд раҳмат раҳмат ки ту имрӯз вақт ёфта омадӣ барои шумоҳо ҳама вақт мо тайёр ки мана як суҳбат кунем чунки мана ин ютуба мебарода ютуба албатта унҷа чандта мухлисо ҳастанд ки як қадам дур аз раҳ ҳастанд мисол ҳама ютуба мебинанд бисёртар видео патоитон мегӯянд ҳамба моям кӯшиш кардосем ки мана фаррухҷон чӣ хеле ки мебинам сарпӯши нав ёфтед ё ин ки харидид образатон нав шуд не ин як кас просто қарздор буд кашта гифтид агу пуле дода наметавонам гуфт бена калҷани шляпа ики зебидагӣ ҳа албатта чизи бепул ани кас фақат мезевад мана мисол манин ҳолиам ёфтагиш нест ойбаш ин охирин бор акиҷо гирифтагӣ будед баъд аз консерти территория не театр ба ваштаг буд амҷо ҳама вайша мондагӣ буд гардироб нева фаррухҷон ани мана хато када дод хай пӯштан гифтам фарқ яку чизи ая яке хушро зевидаги размери худат бас фаррухҷон барномаи мо асоси кушодани сирҳои ту оид ба ҳамин касбат мисол касби ҳаҷвнигорӣ ҳамин ягон ёшоне ягон мухлисоне ки касби туро давом медодагӣ шаванд агар аз ту ҳамон ягон чизро гуфти ҳамин кӯчагӣ ки гӯем агар дузида гиранд ҳамин фаҳмида гиранд ки ҳамин секрети успех мегӯяд ки секрет успеха фарруха сангинова в чом ҳозир ҳама сира гуфтан накорде яко ҳамаша нагӯям не мисол асосиша ки ва як сар кунад ҳама одамо яке аз саволҳои аввалин фаррухҷон ту чӣ хел ба ин касб омадӣ ҳаҷвнигорӣ сараша гӯ барнома чанд соат история сали дурандароз гапа росташ даври мактаб буд мактабхон будем ман даври мактабхон сали шӯх будам гапа росташ вақте ки синфи нӯ будам ҳамунҷа агар хонандао мана бисёр мефаҳмад синфи нӯ ба аттестатсия мешавад сони синфи 11 акун аттестатсия синфи нӯ мешавад гуфта гап шуд акун мо воима зеркидики ва чихе акун гуфтиянд ки як синф бемеё ягон вай ба майдископа полни родителон падару модаро мешинанд ин тараф ба хонандо ин тараф ба ҳама маълумое ки дарс медиҳад ҳамҷур шида акун якта ба якта хезонда характери талабе мегӯяд вай мекунад ман ҳамҷан гапа росташ сахт метастам акун шӯх будам акун мана дошта намешуд медонистам ки ҳамин коре мекунам шаба мерам хубам калтка мехӯрам ахона серану бо ҳамун коре мекардам иш қилиб
اكون نمیدونم دورنانگی دویمم وای غیت مانکی وای نه آشنا نه مانکی вот خیلی همون چیز همه خیلی وقتا بود وقتی که سال 2007 خطا نکنم شکلنی لیگی کوین محفلی خوشدلان و حاضر جوابانز کوین میگن بین مکتب‌های ولایت آغاز شدگی بود اکون همون جانده زاوچومویم که وای گفتن که همین شوخ‌های گرفتن گفتن زورو همین که یگون واشته برابر میاد تربیه گرفته برابر این مویه یکتا چیز به جمع کردن همون جانده این همین خیلی براف از دوری مکتبی کوین وقتی که یکم مراتب صحنه برامدم همچون خواننده 700 تا آدم شده از مرکز جاناننده خیلی بازی کردیم وقتی که یکم احساساتی خنده هم تو طرفی تماشابینا قبول کردم یه پر آسش باور کنتم یک خودم دیگه خیلی وحیث کردم که یکتا من حاضر 700 کسی خاندانده تونستم یعنی که 700 نفره یک لحظه باشدم نسترینیاشونه تا باشونه بولی تکه تونستم بعد همون چیز براف وی در درونی من همین چیز سخت میقاپم بعد از اون چند بازی کردیم چند کماندو که دوستی پیدا کردیم یعنی که حاضر چند تا لایحه‌ای که نباشد در خوجند در ولایتمان غیر مثال گیریم خاندین کمان خاندین کمان هم در پیش هر یک مثال مقیم جا عبدالفتاح گلبار غفار و دیگران هر یک برآمد میکردگی وقتی که او درمان بود برنامه درمان یک نمودی اسکیچ شو نشون میدادن همه همونجا اشتراک میکردن به فکرم خط کنندگان کوین و حاضر لایحه‌ای که تاجیک شو هست کمدی شو هست تریتوری یومور است همشون همچون در کوین ما دوست شدگی یکی همشون استاد اکو یعنی که مثال گیریم شما و این شما یعنی که اما پیشتر شما خواند کردگی و مکتبه و همین خیلی باشد که مو یاد دادگی مویم اکون همین خیلی پیدا شده که اگر پیدایشی گیریدگی نه بهتری فاروق جان یگان بار همین یکمی بار برآمدگی تنده ترسیدگی بودی به صحنه البته این احساسات خطا نکنم از چند سال برآمد نکنم تا حاضر هست بربیر حاضرم میترسی حاضرم پیش از برآمد خیلی بهم همین دل چه بازی میکنه اکون این چیز مشکل است ما مثال اکون نگویم که یگان چیز فنگرامو مونده هم تو برامده لب جمانی میشد گفته نمیتونیم ما چیزی که مینویسیم ما تا همون چیز یک تماشابین به پیشکش کردن ما فکر میکنیم چه میگوید والنوات میکنیم وای میکنیم که همین چیزا چه تماشابین قبول کند چه دستگیری کند خنده کند می نکند می تا همین وی برامدن همین یکم لحظه ای که خنده همین صحنه قبیدیم روسونش کلیت که کشاده میشد درونش من خیلی واهو میبرد کینگ کانگ کشو میبرد این میبرد به فکرم شخصانه که کسب خودش به اون چیزی که خودش همین چیز از تحت دل میکند به فکرم به سین و سال نگاه نکرده به اون چیزی که چند سال و این چیز رو فعالیت میکند چند سالی سی برآمد میکند به فکری من این شخصا فکری من به فکرم همه خیلی روشنه هست به فکرم هست من بسیار خیلی خدا همه خیلی کردم که خیلی همون قصال برآمد میکنم حالی هم همین چیز هست حالی هم ترس و اگه ترسی برآمدن نیو ترسی که چطور قبول میکند و چخیل چیزهای نویسندگی ما برای مخلصان میگذاریم پسند میوید همین چیز بهترین فاروق جان اکون بسیار چیز تو همین سوالار ممکن شوندگی باشی مولیک است توی با مقیم جان عبدالفتاح مونداغ میکنن که آیا تو در وقت یاشید یگان همین خصلتی صحنوی اینی مقیم جان عبدالفتاح رو گرفته بودی یگان منیره میگد که فیشکشه نه خیلی ممکن در یادم نیست ممکن گفتگی باشه مو لیکن من یک چیز میگفته که من از خوردی وقتی که ولی کوین هم نبود من همین برای همین چیزهای حجو در همون دوره خاندین کمان در همون دوره درمان در همون دوره غریب شو کمپانی و منی لحظه گوارو مثال گویم اگر یا اینکه دوره پیشنده چی بود با کمدی خوجند بود من شوقم بود همین چیزهای تماشا کردم به
аку ман намедонам, ман аку одам ба одам мондок мегӯяду мумкин акун аз ҳамин чизҳо ягон чизҳое ки мисол мумкин ам ман барои худам ҳамин чиза дуздидагӣ бошам, ягон эмоtsiyoyi намуди бозиҳои актёрро ну дар ҳақиқат лекин ин автам мегӯям ки мондок мегӯям на танҳо барои гав задан ё қилиқи ҳамун шахса кардан. баъзе кас мегӯяд ки ҳамин автотунам ҳамин ишқили мондокӣ ҳаст. чӣ гуфта намешавед? Фаррухҷон, якта ҳамин саволи бо мисол медодагим. Мен ҳозир дар саҳна ҳама ти мешиносад. Ту ҳамаи механдонӣ. Қариб ки одаме нест ки ханда накунад шӯхиҳои туве, бозии туве. Дар ҳаёт ту чӣ хел? Дар ҳаётам бисёр шӯхӣ мекунӣ ё ин ки ҳаёт ба ту барбир аз саҳна ҳам ту фурои дига ме? Дар ҳаёт умуман ман ки ба росташ ҳар хел шуда метавонам. Вобаста ба таби инсон, ба настроение, аз кадом мисол намуди кор биромдагӣ. Мисол баъди консерт ман бовар кун то филм ҳеҷ ки гам назанам. Барои чӣ? Барои он ки гуфти рӯзҳо ки ҳамин энергие ки дар дурнам ҳаст ҳамаша ман мухлисо тақсим карда метавонам вақти консерт. бовар кун то баъди консерт ман худам медонам худи ки ягон линга ягон фури сементе кашонда монда мешавад ки одам худам ҳамихел чувствуй мекунам, эҳсос мекунам. акун не хай умуман дар оила хай мешавад вақташ ки шӯхӣ бозӣ, вақташ ки гира акун бепул мону мекунам ҳамихел бувам бувам. Ки мешавад ҳамин меби мисол де ягон вай хонава мисол бенастроение ё ҳамто ҷим бошад ки хиёлат дар омада як консерт нишон метим мехе ханда када ягон вай када не хонаг ё билет намехарад. давом медиҳем. Фаррухҷон, чӣ ки медонем ту дар лоиҳаи территорияи юмора бисёр роли асосиро мебозӣ. Умуман дар территорияи юмора конкуренсия ҳаст мобайни иштирокчиён? ба назари ту? ба назари ман мобайни худи иштирокчиёни территорияи юмора конкуренсия ҳаст. ба фикрам ин чиз бошад ҳам ин чизи нағз. барое ки ҳар як актёре ки дар он ҷо бозӣ мекунад кӯшиш мекунад ки беҳтар аз ин бозӣ кунад, беҳтар аз вай бозӣ кунад. ин чиз танҳо барои баланд бардоштани сифати территория ин чиз зарур. беҳтарин ҷавоб. давом медиҳем. аз ҳама беҳтарин баромади ту дар ҳаётат кадом буд агар дар хотират бошад? аз ҳама беҳтарин хай ба фикри ман КВН чемпионство да инҳоям акун ман ҳозир ҳамаша ваги наметонам. ман ҳозир гуфта наметонам ки манин баромад кардагӣ ман беҳтарин буд гуфта наметонам. ин чиза танҳо мухлисо баҳо дода метавонад. лекин ман ҳама вақт дар дуни дилам мегӯям ки не ин корҳое кардагӣ ман ҳоли иқа нағз не. ман хоҳам дар оянда айн нағзтар чиза ҳоли насиб бошад ягон ролми ё ягон чиза ҳоли бозӣ мекунам. ҳоли худам ба худам баъзе вай карда мешунам ки не ин ҳоли иқа вай не ҳоли айн зӯраш пайдо мешавад боз зӯртараши нишон медиҳем. гуфта хай ҳамин захманҳо серанҳо барои мухлисо. дар ҳаётат будми мехе баромаде ки ту пушаймон ба даст ҳамон баромад? баромади мисол байде чӣ гӯям буд. акнун ин чиз гӯем ки дар вақти КВН буд. Самое ужасное выступление, да? Самое ужасное выступление, но чӣ гӯям шумо вай чиз барои чемпион шудан кӯмак кард. ҳамтуш бигирем барои ман. вай чиз мисол зур гузашт барои мухлисо, лекин баъдан чанд солое ки мегузарад акнун бо мисол калла бо нақзтар кор мекунад. хай ште фикр мекардам ки хай шояд ҳамуна бозӣ намекардам. шояд
ягон ҳамун вақтанда вақте ки сценарий нависта вайкадагӣ будем шояд ягон дигар раҳаш ки мерафтим нағз мешуд мегуфтаму ҳамина баъзе фикр мекунам ва то ҳол ягон баромад пеш аз баромад кардан баъзан ҳамихел мешавад ки ин чиза ман нағз қабул менам барои ман он чизе ки ман мефаҳмам ин чиз нағз он чизе ки ҳаҷнигоро мефаҳмад ин чиз нағз лекин мо ҷош биёдагар ҳишта ӯй мекунем ки ҳамин чизе мухлисо шояд ҳамин чизе ҳамо дуруст қабул мекунад ё ин ки якта чизи дурусташа мо фикр кунем мешавад ки ягон чизе шумо намёк мекунед ё ягон чизе бозӣ мекунед ҳамон чизе бозӣ мекунед як кас мегӯяд ки ҳамин чиз унту немӣ мешавад дигар кас мегӯяд не ин унту немӣ то есть ҳаст ҳамихел намуди шуткое ки одамо ҳар хел мефаҳманд фаҳмишашам худаш ҳархела то есть шумова ягонхел конкретни претензия карда наметавонад шумо гӯед ки ту манахе кадию гӯедагар агар унтуш бификр кунед вай манахе ку маънош лекин ҳаст шуткое ки фақат якта фикр мебарад мисол ҳамин чиза мо пеш аз мондан ҳамин чиза баъзе фикр мекунем ки ҳамин чиз мисол шояд ягон мухлисои дилаш меранҷида бошад ё немеуфтад барои ҳамин ба фикри ман агар 3-4 нафарое ки дар лоиҳаи территории умр барнома менависанд вай мекунанд ба фикрам ҳама агар як хел хулосаи биён агар манам мегӯям ки значит ман ё ҳамун шахсе ки ҳамун шуткаи гуфт ҳамо мо правилно ӯйка достем то есть маънош ҳамин хел барои ҳамин ин чиз сали вай барои ҳаҷнигор ин чизо сали гӯед ҳамчун опасни гӯемам мешавад шояд якката саҳначи ки як киса дилаша меоем як киса меранҷонем лекин мо кӯшиш менем ки насих сӯзуду накавоб лекин якта чизам ҳаст ки яко баъзе шахсоне ҳаст ки ҳамун чизе худаш ба қабул мекунад хатя мо намегӯем ки ҷабор ҳамун ту ё неъмат ин дар бори ту намегӯему мо мегӯем ки мисол касби ягон муаллим мисол ба касби ягон инженер гӯем агар фалон инженер худаш ба қабул карда ки хафа через ким киё мебурад чӯ ман нагуфти то я узр гуфтам ман чӣ хевай шумо мегӯем охе мо мисол ному фамилиятона нагифтем барои мин ҳамин моментонда ман мехостам аз мухлисо якта муроҷиат кунам ки мухлисои азиз вақте ки мо ягон касба мегӯем илтимос худотонба нагиритон акун ҳар якта касбҳои шумоҳое мо агар ҳар як мисол чизе агар шӯхӣ накунем мо бояд ки вапше шӯхӣ накунем вапше умуман намуди юмор намуди ҳазлу шӯхие бароштан дар кор чунки кия шӯхӣ мекунем он чизее ки дар баъзе ҷойҳо камбудӣ ҳаст он чизе ки мисол ягон чизое ки камбудӣ ё чизое ки чӣ гӯям ягон проблемаи ришад мекунад ҳамон чиз бо роҳи шӯхӣ мо ҳаракат мекунем он чиза нишон дем беҳтарин фаррухҷон давом медиҳем фаррухҷон агар ҳаҷвнигор намешудӣ ким мешудӣ кадом касбро интихоб мекардӣ агар ҳаҷвнигор намешудам гапи росташ намедонам кадом касба интихоб мекардам намедонам ки ман оё дар хуҷанд фаъолият мебурдам чунки ман садик мактаб институт чӣ калос кардо кардагӣ ҳамун территория буромдагим неде гапи росташ берун ба ман як шундаг будам ки хуҷанд ба загранпаспорт ки омдан накор хе проверкаҳош сахт гуфта ба полни чӣ калосо мегаштам хай инам як тавре ки мегӯям насиб будааст насиб лекин гапи росташ ҳамин чизе фикр накардам ки агар ҳаҷвнигор набошам агар кӣ мешудам шояд ягон усто мешудам ё ягон коргар мешудам вақте ки ту баромад мекунӣ фаррухҷон умуман аз номи ҳама ҳаҷвнигороям ҷавоб дода метавонӣ вақте ки баромад мекунӣ аз зал аз ҷои нишаст ягон кас гап мезанад ку ҳамин чиз ту мефорад ва бо ҳамин чизҳо ҳамин проблема чӣ хел ту ҳамин проблемаро ҳал мекунӣ ин масъала ба фикрам дар ҳар як ҳаҷнигор ҳаст ин чизе дошта намешавад мешавад ин чизо зал биам мешавад ягон ҷое ки баромад мекунед бисёртар залба мешавад
чуе чунки одам бисёр 500 та 700 та одам қаватанда яказ вай мекунад вай фамида намешад ким вая ҳа акун фикр мекунад ки худаш вай як четанда ҳа намеёвад ку намегӯяд лекин дар инҷо ман бисёр як кӯшиш мекунам ки аввал сараш бе агар гаҳпои вай шавад агар ҳаракат мекунам ки ягон гап ки хандонда ҳамуна ҷош пешинонда монам бисёр гам назан лекин ҳаст шахсоне ки инхи гапоям таъсир намонад бо гавзандагар аллакай уже контакта ман бас мекунам аҳамиятам наметиҳам далиши мебурамам чӯ гуфтагида уже далиши барноматона буредагар уже вай дод гуфтан ба ёнанги худаш намемонад даната пӯш ман вай дидосиям мегӯяд диге мухлисоде барои ҳамин як бор сараш барои чӣ ман баъзе гам мезанам баъзе чӣ гам мезанам ки ҳаст манахе консертое ки агар якташ гам мезанад гам назада куни дигар дигараш ҳам ёд мегирад ҳамихе чизо ҳолато ҳаст инҷо мумкин будааст ку мешавад барои ҳамин яккоям сарашба ман аввал гам мезанам лекин дигароям вай гав задан гирадам зато дигар одамо мефаҳмад ки озе манам гав задам бо ман ба гам мезанад лекин агар ҳамту агар тагаша хушрӯ када бени дигар вақте ки мухлис шудан баъд шахси ба одоб ҷое ки пул дода ҷои фарҳангива рафтагӣ мефикрам худаш ба агар ки маъқул нашад хотя би ёнангиёш ба халал расондан аз ҷиҳати одобӣ нест ба фикри шахси ман фаррухҷон ҳамин ҳаҷвнигорӣ барои ту касб ё хобби ҳозир хобби шударавон ин барои ман касб шудагӣ ҳам туш бигиред ҳа лекин хай зиндагия яктайме ки ҷӯ монда намешавад албаттаю лекин баъди консертҳо як рӯз ду рӯз ҳама ҷо ҷим мешавад зих мешавам гапа росташ на ба назар ман аку чӣ гап ҳамуқа мисол як 10 рӯз 20 рӯз пеш репетитсия мерид барноманависӣ мешавад аку ишқилиб медонед ки ҳозир мерим хай бачаҳо ки иштивай карданд аго кор карданд кор шаъд имрӯз консерт мешавад пагурӯз ҳамто ахоб мехезам ки вай ҷим азёри здесь тихие мешавад сали вай чо кунем бо аку манахе чо кунем бо дар бораи худат гап мезанӣ фаррухҷон дӯст медоштагӣ хӯрок кадом дӯст медоштагӣ хӯрокам он чизи бамаза бошад хай маддак акун гӯшт мегӯяд де маддак акун гӯшт мегӯяд акун ман чизи ман наз медидагӣ бисёртар намедонам чӯ гӯшти мурға наз мебинам гӯшти мурғ гӯшти мурға бисёртар наз мебинам хай чизае наз медиги мӯл гапарозаш шӯрбои дилам гӯшна ҳозир тимоли ҳозир пусостон шӯрбои ҳамин малаш мӯл ҷӯшондагӣ наз мебинам филми дӯст доштат филми дӯст доштаи ман гапа росташ рӯзҳои холигӣ ман основной российский криминал мебинам криминал не криминал не то есть сериалҳои криминални российскиро хушад бисёр мебинам мефикрам даври мактаби ман ахтаре ки чихеле ки ҳамин ҳам ҳаҷнигорие мебинам ва ҳам ҳамин филмҳое мебинам мефикрам як хонандози як пештара ваҳо буд ку хе телевизор подставка як ҳамун дурнаш мумкин пур бошад як 500 та 1000 та диска ҳамаш сериал яки мефрӯшам як бор дидагӣ халос канак давом медиҳем майла вақти холигита чӣ хел мегузаронӣ хай кино фаҳмидем кино вай мебинӣ дамгирии Фаррух Сангинов чӣ хел моҳи қапӣ не моҳи қапӣ шавқам ҳаст ман ин шейхбурон ҳамсояи маҳалла ҳамсоё ки ваяшпа вақташпа мисол сезонашпа гӯя гирем вақти запрет набудагинда моҳи қапӣ мерем гапа росташ якум бор моҳи ман доштагим ман намақадре буд якум рӯзи ҳамун рӯз вай чӣ тавре ки дуракам визиёд мегӯяд ку ё манин якум бор ҳамун коре кадаг ку якум бор вай кадаги монда гапа росташ вай лоткаки рафтосем лоткаки мерим и лодка бурафтан мегирад
удочки мепатоид. Манахе када бозӣ медаронед 100 метр сексеки мебурад и клик вайшуни мешад де чото вазбинча мешад шингири мегирид ё алаф ё ягон чизи вай ё ки маҳӣ вақте ифтозгида вай бо патараст мекунад манахе вай агу ҳамехе шуд ки якум бор буромдим 10 литр бензин гифтагӣ рехтим гаштим нестия маҳӣ ки ҳамун ҷое ки ваёмо ҷои истгоҳомо дур барафтим сахт дур барафтим якум ба калашка холи дуюмаш камакак мондагӣ ҳамехе шуд ки акун ин чизе меқапо менонад маиҳо талпавой мегадад як галешта мегадад ҳамун ваяшба ишқилиб ҳамун ҷошба фуроид зӯрде короче ҳамто ҳамун момент шуд ки мегар ани се кас куливат кард се кас парофтаги се тараф ба пешанда ваё ҳаксиян се кас куливат кард ҳамун мегирим ишқилиб маҳӣ ҳам манда ани ман мане қадаре буд сони вай уже ҳамунчо мегароним гидета ҳамун ориентира мо вай када ки мегароним бо мерим бо куливат мекунам як 4 бор 5 бор чаппа рафта омдим ҳаманда ишқилиб маҳӣ шай куливат кадост сони охир ба маҳӣ ҳай бензин нест хай аунҷа сони вай кадем маҷбур абратна аку бурафтан дакор вай чихе мебурид сони аунҷа гирдоби вай омдост течение против течения вай кад наметоним не маҷбур Ӯзбекистон через точка омдан дакор сони не хай аунҷа баргашта омдим хай омдостим уже тез сайкарост ҳамун моментанда ман парофтам удочки партофтам як 2-3 бор алаф ғалтид сони гуфт ки укоҷон фарҳоҷон ин охир мо тез омдозем вряд ли маҳӣ меқапад ман гуфтам ҳамто як хеле ёд гирам манахеле кай гуфтам агу омда парофта омдозем момент шуд ки як бора адасам қариб буромда бурафт вай удочкию манамехелак шуд акод зева дармон ман хиёл кардам ягон чизи сахт ба дармон я амали адасам гуфте и сус кун гуфт аку печонад инҷа маҳӣ ҳай гуфт дига ҳамсоя я амали печонам ба даром я амали буромад манамеқада қариб 2 кило маҳӣ инҷа дуюм маҳӣ анаму не ин дуюм не ала чанд бор қибдимо не ҳоли манамеқада нишон дода якбора калом шудост ва якумаш фарқазе аҷо медонтондас не ва якумашу ин охир ба мехе шуд ки охир ба удашна якта маҳӣ қавити ҳамун ним лингачи чинди манеқи линга пойнишан дуршан маҳӣ ҳай якта калонаш аниман шуд дар ҳақиқат калон буд қоил шуд ҳама ҳамсоя вай полни вай гифтиму аку мо ҳамсоя маҳалла вай мекунем де маҳиҳои майда вай шавадагар тоза кара ваё ахи вай мепазанд в томате алладзеҳои ку дегба вай мекунанд маҳалла ишқилиб маҳалла ганда аҳл маҳалла Шейх Бурҳон кӯчи Домло Юсупов респект барои намин навёдгиро ки ҳаҷвнигориро ҳамчун касб меомӯхтагӣ мисолан мухлисон ҳамаҳо чӣ мегӯӣ маними қадамҳои аввал ба чо кунанд ки ҳамин мартабаи ту расанд ки хондагӣ не истеъдоди худодод дорад мисол ҳамун чизде ба фикри ман ҳамин чиз сахт роли бозӣ мекунад шуданаш дар кор камтар аз дарун ҳамун чиз шуданаш дар кор ва дуюмаш ҳамун бачае ки ҳамин чизе вай мекунад вай дар худ фамиданаш дар кор ки мисол ҳаст бачаҳое ки ҳамин чиз ба шавқаш аст телевизор мебинанд лекин боз кард наметонанд ҳамун чизе ҳамин чизи худаш ба кор карданаш дар кор ина ба фикрам то ҳамун шахс худаш накунад ин чизе ману шумо ин чизе ёд дода наметонем аз дарун ва ин шавқи худаш ҳаст акнун мо муроҷиат на шогирдӣ ва гирид мекунем баъзе шахсҳо ҳаст акнун бачаҳои ёшолию медонед чӣ хе мақсади ҳамин чизе бозӣ кардан ё аз таҳти дил не мақсади мисол чӣ хе чеҳри шинохта шавам ман звизда шавам ман инҳо ҳама ҳамсфом инҳо гуфта гаштааст манам ҳамехе шавам ҳай лекин ҳамин чиз ки намешад ин чиз ки намешад мисол манам як кас дастаме гифта ябор афтита манехе када бозӣ кун ё манехе мекунӣ гуфта ё манехе мекунӣ гуфта ягон кас мисол дасти манам гифта маҷбуран ё манехе када ёд додагиш не худам чизе ки ҳама чизанда шавқам буд медидам ҳаракат мекардам ҳамун бо ин мисол афташа манехе када бозӣ кунам намуди тон чихе вай мекунад ҳамин чизҳои бозӣ кунам лекин ин мани квенам барои ман хеле дарси барои ман сахт вай шуд
که کمتر می‌خونم. اون چیزی که مثلا من فکر میکنم که همه میدونم لیکن در آنجا آموختم. بهترین فهمو فرق حاضر گفتی که من زویزده میشم میگد بعضی کس حاضر توی گفته میشد که تو ستاره حجو میباشی در تاجیکستان آیا تو از 5 سال پیشنگی فرق کداسی حاضر در معامله با مخلصان در معامله با مخلصان البته خیلی فرق کرده میشه دو لیکن من هیچگاه یکم وقت نمیگم که من زویزده نمیگم که من بهترین حجونیگار این چیز من گفتم بیام یا یکم فکر کردم بیام برای خودم این چیزی یک شرم است یک چیزی که یک چیز من میگم دلیرکو تلفنی مننده یک گونت وی تریتوریوم را نیست ویدیو تریتوریوم را نیست یک گونت ویدیوهایی که من خودم یکون چیز سیام کردگیم نیست آدمو شناسو یارو دوستو کوچنده میبیند یا هنسفو در یکون گپ میشنیم یکون نامش همی از تلفنت پاتو میگود نیست این چیزانده من شما گویم که اگر مادرم رفته 3-4 مراتبه رفته دیسکی من خودم رفته خردگی گویم باور نمی‌کنی تو اوادگی نه مادر خودشون رفته یافتن خوشم نه یک کس به مونده من بین گفتم به من نابرود یک کس چه گم خواننده در پیشی من به خواننده همون چیزی نمیبینه نمیخوام پیشی من به اکو بینیتون منه چه نیست آدرو نمی چیز به اقام از پشت امین اولم تو یه دیسکش تماشا نکرد دستش کی میگفتیم اولم سلامت در حیات تو حجونیگار بودگید من امین талант лаёқате ки ту дар даст дорӣ дар ҳаёти оддӣ берун ёрдам медиҳад албатта ин чизанда читавре ки мегӯянд гиҷонда плюс бошад ҳамҷанда минусшам ҳаст биё ҳозир тақсим мекунем плюсоша гӯкунем плюсош ҳамин ки ман якумеш ин ки албатта ягонҷо мерим ягонҷо медароид шумои сразу чери хандон ки қабул мекунанд ё ҳаст шахсоне ки ё дурӯқи сериёз намегиранд як унту мекунанд манахе кабинет ба тақ-тақ када мумкин мераис гӯи дигар лабай мешаде уже ябо диде ман ту шинохтангӣ бо аф мешаду хизмат мешади он када ки яъне ки ҳату ким ки набоши омди ку пеши ман ба корат фуромад ку хизмат мешад хай ҳаст мисол мошинам ҳаст мананда рӯнде хай ким бехатогӣ ҳаймонад мошина ким бехатогӣ ҳаймонад ким мегӯяд ки ман ягон бор нарушӣ накардам хай ҳаст мисол кормандои бда албатта ман бисёриҳошон миннатдор гапи росташ бисёриҳошон миннатдор агар муҳликас ҳамоям мисол ганда мебинад ё ганда мекунад лекин чӯе хай то худат нарушенӣ накунӣ ягон ҳамон туе намедонад ку ё ки ҳамоҳо набошад фикр кунтон ки дида мешад рӯ инаш дида мебурад инаш ба ра наметиҳад мисол хайрат хай ҳамоҳо ҳаяну унту движениҳо контролянда вот ҳамоҳо миннатдор ман бисёр барои чи бисёраш хай метавонад ягон нарушенӣ хай фаррухҷон мебинем ҳурмат мекунем ба як ин дафъа нашавад хатокӣ нашавад мегӯем хай мани хеле чизо дастгирӣ мешавад лекин аҳама ваи минуси калонаша гӯмаякте любой бозор бимеред любой бозор ман бувам биям гуфтаги бува ман ки харид мана буро бозор бимеред манамин мисол гӯем ягон ваза ё кроссовки ё ягон платья 60 сом манамон чизо 100 сомон ҳам ту маромагар 250 лекин ман инҳо арзон када метиҳам ман инҳои ганда телевизор мебинам мо хонагиҳо балошки инҳо эсу манамихи када яко дила тас обкунонда секин ҳичи майла ой ҳамин писаратон ой 150 гирам ҳичи шумо бувашон ме гирид раҳмат нархи худаш када вай сад ба бо арзон мешад дига кас биёд агар ман ҳамин чиза чанд бор пайхас кардагӣ ман ин чизаш неки ҳамтуш бигирӣ дигар илтимос агар ҳамин фаррухҷон ягон харид кади пештом рафтагӣ бошад агар нархи худаш бититон ҳамин чанд пул ки сарф кардагӣ боштон америка вадагӣ боштонам он нархи веша монитону иқдам сахт баланд накунитон аммо якта контейнер мегирад
просто магазин фарқ мунад. Салом алейкум. Фаррухон, як саволи ваз бин. Охирин бор кай ба ягон камбизоат пул дода будӣ? این چیز دشوارم نیست، این چیز خیلی گم آیس میبرامدگی هم نیست، چون که این چیز کوشش میکنم که یک کس مثال از من پول پرسد که سامانده باشد میتیم تا قدر امکان، یعنی که های 65 سامانم دیگه من میدونم که های 60 سامان من از اینو کار کردم در کار 5 سامانش باشد میتیم همون چیزه. من شما یک گپ میگم دوری мактабхон будам ман вақте ки амин квн мешуд аср чикаус онда мебарафтам дар кисам 10 сомон пул доштам 10 сомон пул доштам кадом ҷизева ман менем пеши маркази ҷонобе шитӣ будам ята мардак омад мардаки яку сини солаи сали калонтар калони яку сахт мусфедам не бошад 45-50 сола бачаам ман район омдагӣ хонаам бурафтанам дар кор 5 ракиро те гуфт акун ишқилиб нолиш кард майлаш амака гуфтам неки якта 10 сомоним ҳай акун ҳамун момент ман ваян даштиям гӯед ҳамин ҷо иштиям ки на пешаманда магазин ҳай наздики онда на ягон вай як кас ки гавз даштиям ҷӯрами ким ки буд ман гуфтам майлаш мана 10 сомонам ҳай амака гуфтам мана гирифтам ҳамин ягон магазинова ҳамту рафта майда кунид гуфтам 5 сомонтона гирифт 5 сомонтона оварда ман бо оварда тид гӯм майлаш гуфтам бурафтам ин мобайми 1 соат 2 соат гузашт ман вайки суҳбат карда шудам خیلی طوری شد و مادر نیست عمدگیش هم نه میگه کیسه من دیگه یک تیم پولم نیست خوجان چیکار برفتنم در کار چاک کنم اخیرش بینم طرف توریکچه شده است اصلا افکندی اشتیام ده 1 ساعت می 2 ساعت با اشتیام اخیرش گفتم حوزه یگان چیز نشود تاکسی مجبور گازنم میرم آبوان پول استیشن براده میتیم ده همین момент من نخواهی نخ شد که یک مارشد که کاسری شناس آمدو فرقگاه شد یا فرقگاه گفتم ازمان دیم نه اشکلی کاسری شناس بود چکه هست بمی برفتیم گفت منم شتمو هر زمان گاز نهد گفته شتمو راکی رو داده گیم دیگه که خودم گندلی چکه چوبسید کدام آیا جد شناس آیا جد اگه حرکت که دوسته اگه از گدگر گپ که اماره کده همون تاچ کاس که روام ده من خیلی حادثه هم شدگی بود سلامت باش اگه ما حرکت میکنم یک کسی در حقیقت محتاج به خیر کنیم یا اینکه مثلا من از شیرزاده که بعضی تویا میریم تویا و تبریک سرودی تویا نمیخوانیم مثلا از جهت پول نتیمم هست مثلا اویلوی کامبیزوات اما مثلا کامبیزوات باشدم مثلا خیلی تلویزیونش هایی که خواننده مویه میبیند یا یکون چیزی میبیند اما هایم اشکو حوضش هایی میگوید که خیمین خیام توی هم بیاد بودفته یا مادرش یا یکون خیشاش میبراد که خیمین بچه شرایطش واز بین همین مثلا پول میتیم یا منی خیلی کم داد نمیتونیم میگوید وقتی که ما میگویم نه خیلی شرایطش واز بین باشد بید ما همون چیزا هم خودمون پدرکه میکنیم ما مثلا خیش ما یکون یاردم که نتونیم اقلا مایلش همون چیزا ما بی پول رفته برآمد میکنیم منی خیلی و یا ما هست اکنون این چیزای همیشه گفتن در کار نه خیلی سوال دادید گفتم من این سوال جواب نمیدیم که ممکن مخلصات دیگه خیلی میکنن هر یک ما بفکرم هر یک تاجیکستان هر یک ما مسلمان هر یک ما مثال شخصی که ثوابجو هر یک از بفکرم هر یک انسان انده امی بچه مایده تا کلان سال انده وقتی که قرضش نباشد یکم پرابلمی ویش نباشد باور کن تو همی کسشنده 10 سومی 2 سومی باشد اخیلی یک کس اگر پول تلف کند همون آدم میتید و خلاص اگر همون کسانگیش اگر ضرور نباشد اگر میتید یکم تو آدمی مانده نمیدادگی یا وای نیست اگر این چیزی باشد بینتون هر یک برنامه هست که آدمو خیر میکنن سلام این بود درباره خیر فاروق جان از زمین شляпа در سرت یک سوال به تیلک دوست که ما نمون سوال تو تیم نمی اگر تو волшебник باشی کدوم خصلت به خیال تو در دستت باشد بود
невидимка шуданми, ягон чиз чӣ хел хислати волшебник ту мақул и кадомиш туянда бошад ту ҳамуна истифода мебурдӣ? ман агар волшебник бошам, агар ман мехостам якта чизе, албатта ин чиз мумкин ҳамахе духтур шавам буд ки амин неизлечимый набуравад буд аман. Агар мананда ҳамахе хислатам мебуд, хелон ҳамахе шавам буд ки ҳа мисол любой намуди касал ки биёд, ман ҳамун мисол барои ин кали ман гангда зур кор кунаш дакорде. Чанд фоиз, 15% кор кунаш дакорде. Оза 0,2 кор кудосу. Умуман 15% кор кунаш дакорде, ман ҳамун ишқилиб ҳаминде. Хелон ҳамахе табиби зур шавам ки амин бовар кун то баъзи мисол беморое мебинам, баъзи мебинам. Ба фикри ман баъзи кас мегӯянд хай шумо фақат ханда када мегардид, мисол мен саволам шумо додид ки пешизни ҳамахе меуфте. Лекин бовар кун то ин фикри ман бисёр юмористо, бисёр ҳаҷнигоро у них слишком ранимое сердце. Нозук дилаш. Дилаш нозук, дилаш аку нозук ба маъное ки ина мехоҳам ва мехонам ба не. Не капризный, а это другое, да. Агар ки як кас Тонкой души человек мегӯяд. агар ки як кас якта беморе дида афтиша вай кунад, мисол чӣ хел агар вай ғамгин шавад, ани ман аз вайам бисёр ғамгин мешавад. Уи ман баде я такой человек бисёр чиз би дилам ғамгин мешавад. Дар ин ҳаёт би бовар кун то ман че бисёр ахандаи ман мумкин ғамгин шудагӣ бошам, лекин ин чизҳо ҳамааш сири худаманда. Аммо ман пеш аз барнома пустам ки ҳамин чизе ҳар як сири гуфтан дар кор не. Агар ҳам мегуфтид ман омин кида мебарафтам. Саломат бош. Давом медиҳем. Фаррух якта саволи асосӣ. Агар ту хӯрок мебудӣ, кадом хӯрок ки ту худата вайка метонӣ? Гуфти ассоциатсия де? Агар ман худама чӣ хел хӯрок, ман худама агар ин савол ба мегӯям ки ман худама оши ҳотамҷонбой мегуфтам. Аҳсоти 11 очрат, ар 35 кило. Як ба нарафта адоде. При этом ман ба маза одамо шиносбозӣ када трубкаҳое дода иликаша мегирад, аман бо Беҳтарин. Интересно, прекрасное сравнение. Давом медиҳем. Инабин, айнан ҳамин савол. Агар аз олами ҳайвонот гирем, бо кадом? ҳайвон? Ҳайвон нагӯям, ё даррандами, хазандами? Олами наботот мегӯям? мумкин чумалӣ мешудам. Асаби ки бисёр кор мекунад? Ё асаби он ки пушташ кислый? асабаби он ки ягон кас ба зарар намерасонад. Дар ҳақиқат хеле меҳнаткаш, зарараш нест. Зимистон ба так ба гарми ҷоя рафта зиндагӣ мунад. Ман шахси хунухӯрак де зимистон сахт иқан аз намебинам. Ман ҳаққони Фаррухҷон одами хоксол мебошад. Ман тӯли чанд сол кор кардам хитиш, ягон дурӯғ гапаш нест. Лекин ин дурӯғ қайқоид. Инак агар ҳамин рӯзи худаш бегоҳӣ 20 миллион сомонӣ бурӣ, агар ягон лотерея ё ин ки ёфтӣ, ҳамин дастат ба фуромад, ба чӣ сарф мекунӣ? Умуман ҳар дафъа орзуи мана гуфтасед шумо. Дар ҳақиқат баъзи штиштен хеле акун фантазии худам ки зиндагӣ мунамде. Ами хеле баъзи фантазӣ мекунам ки ягонта пул фуромда монадан ҳозир. Чунки проблема мӯлде. Ҳами вай кадам ба ябора наметонид вай проблемаро решат када. Ҳам ба абекори штеҳ ми чизои када мешнамде.
лекин агар ҳамин чиз шавад, агар ман якум очирид рафта кредитима сахт мунам. 20 миллион кредит дори? Не камтар. Рускада банка мумкин o'zi hamma Рускада банка мехарам. mumkin o'zi ba'zi kaz hayron shavadki inho ham qarzdor meshadmi gufte. Albatta. Zindagi hamma har xil-ku. Sharoiti hamma har xil. بعد از اون حرکت میکنم یک تا خونه آخو جمع کشته سالی استر ببیام جای کار نزدیک اوسونش موندگی پوله соответственно یک فایزی معین نشه خیر میکنید برای که این چیز کدان ضرور وقتی که شما قرضتون نیست و یتون نیست این بفکرم همه دانستنش درکاره که اینوی دخودی که اویلو میبیاد اینوی دخود شما باید که یک فایزی معینه و یک چیز خیر کنید و گیران مونده نکنید همشه $10,000 آمد می ها این ادعا خانو زنچ که نه فایزا شه و فایزه براده باید که خیر کنید البته این چیز برای چی میکنم در اصلش خیر یک چیزی کثافت میبرد میگویم کثافت به همه شونش ممکن من $20 میلیون گفته اینجا روز کنم اونجا پجار شود خانه مثال بده برای همین کار فرخ جان عموما درباره پول گاو زدیم پول برای تو چیست پول برای من چیست پول در حاضر عصر 21 بگیریم در حیات پول این چیزی است که مولی پرابلمتون ریشه دوند لیکن در حیات من نمی چطوری که میگه این چرکی دست من همینه چیزی دونم چون افتگی این پول این دست که میگیرم این دست که میتیم قریب دست به نمیستد قریب نمیستد فهمم فرخ جان خیلی که همه میدونن تو اینستاگرام به یک странички خودت داریم حاضر بسیاری کس هم صورت هم مثال وین ویدیو میپرتونه اگر خطا نکنم قریب تگی 30,000 подписчик داری قریب 30,000 مثال جورابو شوکتویچ هم اپراتور هم پرودیوسر همین برنامه ما $4,000 подписчик و همه آدم گفتن که من حرکت میکنم که همین 50,000 شود تا آخری سال گفتن حاضر این تو من 30,000 تو 50 نزدیکتر ولی جورابو شوکتویچ تا 50 خیلی حرکت کرده بگذار همه برنامه‌شان زور شود دیگر میرن تو چی گفته میتونی هم جورابو شوکتویچ یا подписчик شما سالشان رفت است نه подписчикاشون بسیار شد نه تنها یک جورابو شوکتویچ بلکه دیگرایی هم که 100 نفر دارن подписчик چه که بسیار تر کنم خوش اکنون اینجا یک چیز نگفته نموند که اول اینجا رول بازی میکنند همش بگیرید دیگر چهره شناخته خودی آدم هم اینی کی مایستر این چیز گفتن در کار نیکی نیما به این یک کمشینگی چون گفتگی هر یک من خودم نه مثال خیلی من خودم به موافق подписчикам خدای شکر هست مثال اکتوری که ولی هیچ کار نکرده یک مثال کم کشادگی یا اومن کشادگی 1 میلیون 2 میلیون 8 میلیون مثال подписчик هست برای چی برای اینکه وای چهره شناخته برای اینکه وای اکتور یا وای مثال بسیاری کس میدونند و دویمش این که برای دیگران مثال شخص عادی گیریم اگر برای این چیز شدن باید که به فکری من چیزهای اینترسنی توپوی چیزهای چیزی که مثال من همون страничке همون به ناخوز یکان شدو درآمده موندم من وی ویدیوهاش صورت چیزهایی که در درونی страничкаш های همون چیز من заинтересовать کردنش در کار ما گفتم که وقتی این چیزای زور وای میکرد странички خودش بگفته ما وای подписаться میکنم بعد подписаться کردن کنیشنه و هر دفعه اکتیو نشده هر روز میاد 2 روز به یک بار میاد 1 روز به 10 بار میاد چیزای اینترسنی پاتاد ما وای تماشا کرده به حضور تماشا اونم مثلا وای چیزی که من میگم آشناهام میفهمن میگن چیز اینترس میشه آشناهام میفهمد که وای ما وای اگه گفتگی و هم مثلا این من نمیخواد подписчик برفتن میگیرد لیکن یک چیزام گفتن در کار دونم ندونم اشکالی به این کار کردن در کار گفته هر روز هر چیزی به سامانو بی سامانو اگر پاتاد و همیشه شخصی که من میدارم بعضی استرنج که من подписчик میبینم
бефоида чиз буром дам мегирад, отписаться мекунам. Зарур нефте. Зеин бофте, мисол поим филмларам накор. Барои ки чизи интересни ман диданам. Ягон чизи хабари нава диданам бе. Барои ҳамин ҳар яктотон ба совет чизои видеоҳо, чизои интересни патоитон обязательно подписчикотон мӯл мешад. Барои ин агар вай кунитон, агар чизотон мӯл бошад, шумо метавонитон бо воситаи ягон хеле конкурс ё ягон хеле чиз як бор вай кунитон. Чӯ ин чиз дар кор? Чӯ ин чиз дар кор? Барое ки ман намедонам, ино намедонам, дига кас намедонад, странички ва одаме. Мисол Ҷӯрибои Шавкатичам ҳамти дига. Ва одам мисол ният кардиян ки 50,000 боли мисол. Гугупи худото ман намедонам. Лекин ва ёнда алкай 4000 подписчикшон ҳай. Ва ё метавонам спокойно мисол агар контингенти чизашон бисёр бошад, интересни бошад ва одам смело метавонад ягон конкурс ягон эълон кунад. Подписчикош мӯл шавад. Вақте ки конкурс мешавад, подписчико обязательно подписаться мекунад. Ман мисол шумоя мегӯям, шумо дига ошнотон, ин ҳамихи ва чиз мӯл мешавад. Конкурс ба когда эълон мекунанд конкурсе, подписчик мӯл мешавад. Ҳамто конкурс бошад бо камшунаш мумкин. Чӯе? Чунки агар дурни ваишонанда чизои интересни ҳамунҷа набошад, одмо барои просто приз. Барои приз. Лекин ваҳо агар приз баҳонаравон подписаться кардан, лекин контингенташон чизашон чизои интересни мӯл ва ҳаққони страничканда ҳар рӯз кор мекунад, ҳар рӯз ягон навигари мисол курси пуле мепатод, болду мисол прогноза мепатод, ягон дунё ягон шудаги, ягон видеоҳои интересни мепатод, бовар кунед, ин чиз ба ягон кас отписаться намекунад. Кирои интернет ба даромада, окей, Google болду ҳаво дар хуҷан гуфтаам дар кор нешад, Instagram медарад Ҷӯрибои Шавкатович бана. Расо реклама бошад Ҷӯрибои Шавкатович ба. Албатта ким ки ва ёд даст. Як бачи нағз. Инак Фарруқҷон, бисёр ҷавобои зӯр. Ман ҳозир тӯи шунда баъзе чизҳое ки мисол дуруни дилатанда одам чӣ хел будагише ҳамихел саволҳо чӣ хел ҷавоб медиҳад, аз ҳамин мефаҳмиде. Ҳама ман хурсанд имрӯз ту омадагид ки саволҳои беҳтарин ҷавоб додӣ. Барои ман маъқул шуд, ман бӯли чизи нав дар бораи ту фаҳмидам. Мухлисонам мумкин фаҳмида бошанд. Дигар саволотон бошад, албатта Фарруқҷон ба мана марҳамат метавонитон комментариҳо нависитон. Инак як рубрика мегузорем, акун чӣ хел ки набошад ту ҳаҷвинигор, ман ҳозир якчанд ситуатсияҳо ту задават мекунам. Амун ситуатсияҳо ту як ҷумла гап кардӣ биромданад дар кор. Албатта ту ҳар хела биромданад дар кор, ҳар хела образи рӯйт кардам. Ту балки ҳам текстат хандовар мебошад, ту дар територи юмра бо рӯйт кардӣ бисёр ролҳои боз кардагӣ. Одами серьёзне то тренеру, ботанику, зани ягон одами вай занам боз кардагӣ будем. Инак рубрикаи мо бо Фарруқҷон Сангинов тамошо мекунем. Фарруқҷон, инак якумин ситуатсия. Ту мошини як раисро харошта монди. Раиси ягон корхона. Мошини қиматиша расонда монди. Ини ту чӣ хел ки ман медонам, мошинат тамғаи Opel. Opel. Лекин нӯмраш Хеҷбек, солаш 92. нӯмраш лекин нӯмра мошин қимат. Инак ту мошини як қиматбаҳое расонда монди. Ҳамин соҳибаш биромад аз ресторан. Зе мегӯӣ ки ҳамун тува гап назанад. Албатта ба камера нигоҳ карда мана тасвир кун ки соҳибаш ҳамун тарафи камеранда як ҷумла и албатта якум эмоtsiят гира карда мегӯӣ. Гира карда? Ман мошин раис ба рафта расондагида мошин. Раиси ягон корхона баде. Вай фаҳмидагиш некули? Не, вай ҳам биромада дид. Ту биромада ту дидоси ки як мошини қиммата расонде. Мошини худат кади. Агар ручникиша баҳдорӣ набуд мери мошинато намегӯм. Секин бора паросан накорда узбер. Хай малаш давом еде Фарруқҷон.
ту назди терминал баистоди, терминали ки пул мегузаронем ку телефон ба. Пеш аз ту 4 каси соз, ту сахт саросиме. Як ҷумла гап ханда каде, эмоциями хандаовар каде, чишмои калон кушода, ягон чиз гӯё ки ваҳо таваҷҷӯҳ диҳад кане. То есть терминал ма ханда каде гуфтанам накунам. ҳа, иниша ханда каде гуфтанам накунам. Ман гапа росташ ихе ситуация мөл фром нигиде. Обычно гире мекунам. Ответ медонми чихе? Инҷа ту камедишон не мегӯд баъзи кисо. Инҷа ту хандикамон не мегӯд бо меистаде далше. Ягон кас номамои дуруст намегирад. Ҳички. Фаррух Рӯзиев, не. Шерзод Тахирович. Витошда номи менам, мисол номе ки проект мебарад. Ягон кас ростша намегӯд. Ҳа, территорияи умана. Ягон кас территорияи умана намегӯд. Ва камеди клаб мекунам бешаде. Ҳама Россия мегӯм асоне. Терминал. Пештан секас. Ҳамин тез пул гузарон. ин намбаравад эфир ба. Алто пулгирам кели бемаз ойда наметонам. Якими одаме ки терминал пул мегирад. Ё терминалои ҳозир пул додасми Фаррух? Ё ту банкомат ки хато кадем? Ҳаддиш як немегӯ. Алқайзе вай ба аҳамият намедиҳад одамон. Сами запоминаиши охирон роддом мешавад. Корманди БДА мошини туро доштагӣ. Ту бо сурати тез омадагӣ. Превишени скорости мегӯ. Як ҷумла гап ва ту мастро бозӣ кардоси. Чӣ мегӯӣ ки туя сар медиҳад? Превишени ки доштагӣ ман маст. Лекин як ҷумла гуфтанам дако ки туя ҷавоб диҳам. Ман маст. Соҳиби мошини дигитон немегӯ. Ман диге чиз калам болнус буд. Таксист ҷавоб рафт мегуфтим дам. албатта ман медонам ту наменӯшӣ. Просто мумкин қиин бошаду нига қай кун. Маст мефурмам. Маст давонда омуси бой. Дошт превишене ки мана дошт. Шад менаму эко хушор шавем гам мезанем мекунам. Саломат бош Фаррух ҷон. Охиринаш. Тасвир мекунем. Ин хеле осон мебошад. Ту тренери як дастаи футболӣ. Як дастаи футболӣ. Дасти ту 10-0 якум тайм тамом шуд ки 10-0 бой додоз. 10-0. Ту дар омади раздевалка ва як ҷумла гап ки бачаҳо 11 ва 10 бурад бозие. Дизе мегӯӣ. Метавони ҳамун тренера эмоцияша боз кунӣ. Идиото! Подари. Боми, ой! Ҳами чокси шарманда накун. Ой! Ҳаминҷи бур. Ман ҳаммата мефисонам. Куҷоя? Хони бувад ба. Хони қайнот дофтан. Фаррух ҷон. Дар охир ман як савол медиҳам ки ба ҳама меҳмонон медиҳам. Ин саволро нағз ӯй куну тезтар ҷавоб диҳӣ боз нағзтар мешавад. Ман дастат ба ҳозир як телефон тасвир кун ки телефон медиҳам ки ҳамун телефон як смс фиристонда метавонад ба худи Фаррухе ки 20 сол пеш буд. 7 сола Фаррух ба смс сонда метавонад. Ту чӣ менависти 7 сола Фаррух ба? яъне ки шумо як чизе гуфтасед ки гӯё ки як пулт мешаду, пулт мешаду ма ҳамун чизи гузаштава рафта
мумкин баъзе чизо изменение кунам. То есть ҳамон чизо Да, тавассути SMS конечно, мешунам. конечно. Вот ты можешь просто сказать, Айко, молодец, правильное направление. Наверное, что Абдул Михигов? Не, Айко ин функцияш адо шуд телефон. ин ба савол ҷавоб надидам не. Дар ҳақиқат лекин агар ҳамин чиз мебуд дар ҳаёти ман SMS-ҳои ман лекин ман тексти гуфта наметавонам шумо ин чиз лекин ман ҳамин хел мекардам ки он чизое ки ман дар то ҳамин рӯза хатогӣ кардам он корҳое ки ман мисол беақлона кардам мисол корҳои ҷиноятӣ не корҳои вай несту он чизое ки мисол рӯзаш буд ки модарама ғамгин кардам мисол аз ҳамун корҳое кардагим не Ҳамун корҳои наку мегуфтӣ. албатта ман ҳамун чизое мисол нависта мефисондам барои худам ки Фарух мисол ман ҳамунҷо нарав ман ин кора накун Шояд вай SMS нею. Шояд вай SMS нею, MMS шуданаш дакомуда. Да, лекин ба фикри ман ҳар як кас хатогӣ мекунад, лекин ҳар як кас ҳам орзу мекунад ки ҳамин хел чиз бошад ки як рафта яъне чизои шудагие рафта ислоҳ карда биём. Мутаассифона акнун ҳар якти мо худо ақл додагӣ калому ҳаст, лекин албатта хай бехатогӣ ҳам намешавад. Лекин аз ҳама беҳтарин чиз он бошад ки вақте ки шумо хатоги худатонро мефаҳмедон ки дар ҳақиқат шумо хато кардед, бефикрам ҳамин чизи беҳтарин мешавад. Вақте ки хатогӣ куниду не ман хатогӣ накардам гӯиду худатона дуруни худ ба ҳамин хел чиза гӯедагар, бефикрам то охири умр хато карда меред шумо. Дар меҳмонии барномаи Сирко буд Фаррухҷон Сангинов. То боздид дар барномаҳои нав.